имрӯз бо дили пур аз андӯҳ хабари даргузашти бародари арҷманд, инсони наҷиб ва ҳаҷвинигори дӯстдоштаи миллат, акай Бахтиёр Раҳимовро шунидам. Даргузашти чунин шахсияти ҳунарманд талафоти бузург барои аҳли фарҳангу ҳунар ва тамоми дӯстдорони эшон аст. осори некашон ва лабханде, ки ба чеҳраи мардум меоварданд, ҳамеша дар ёдҳо боқӣ хоҳанд монд. бо камоли эҳтиром ва самимияти ҳамдардии амиқи худро ба аҳли хонавода, фарзандон, пайвандон, дӯстону ҳамкорон ва ҳамаи дӯстдорони акай Бахтиёр баён менамоям. аз дардгоҳи худованди бузург барои марҳум раҳмату мағфират, ҷаннати фирдавс ва барои аҳли хонаводаашон сабри ҷамилу аҷри бузург орзу дорам. рӯҳашон шод, манзилашон ҷаннат ва ёдашон то абад гиромӣ бод.